салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. ҳоло ҳам гап сари ҳамон мавзӯи ба Ювентус омадани Пеп Гвардиола хомӯш нашудааст, аммо ин навбат аниқ хомӯш шуд. Ба қавле ҳатто хокистарш ҳам намонд. Президенти Ювентус Андреа Анели ба ҳамаи онҳое ки дар Турин мехостанд Гвардиоларо аз Манчестер Сити ба Ювентус биёранд, ҷавоб гуфт: мо барои шартнома кардан ба бошгоҳи шаҳри Манчестер муроҷиат кардем, аммо Гвардиола гуфт ки новобаста аз таҳримоти УЕФА нисбати дастаи Манчестер Сити ман дар ин даста боқӣ мемонам. мо наметавонем нафареро ки хоҳиш надорад маҷбур кунем, гуфтааст Андреа Анели. Акнун мо интизор мешавем охири қазияро ки ба чӣ анҷом меёбад. Агар таҳримоти УЕФА ҷиҳати қонунӣ пайдо кунад, ку ҳамин Гвардиола дар дастаи Манчестер Сити мемонад ё не? имшаб яке аз беҳтарин бозиҳои давраи акашниҳои Лигаи Чемпионҳо миёни дастаҳои Реал ва Манчестер Сити баргузор мешавад. ҳоло ҳеҷ кас чизе гуфта наметавонад, чун ҳар ду даста яке аз беҳтарин дастаҳои Аврупо ба ҳисоб мераванд. Чанд рӯз мешавад расонаҳои иттилоотии аврупоӣ ҳадс баро мезананд ки бо ин ҳоле ки Манчестер Сити дорад, дар муқобили шогирдони Зидан оҷиз хоҳанд монд. Аммо Зидан назари дигар дорад. Аз гуфтаҳояш мисле ки ӯ аз Пеп метарсад. дирӯз дар нишасти матбуотӣ чунин ибрози андеша кард ки Пеп Гвардиола аллакай беҳтарин будани худро исбот кардааст, ҳам дар Барселона, ҳам дар Бавария ва инак дар Манчестер Сити. барои аксарият мураббиҳои беҳтар дигар нафарон ҳастанд, аммо барои ман ӯ беҳтарин аст. маъмулӣ аст ки корҳои ӯ ҳамеша моро ба ҳайрат мегузорад. ин ба мо рӯҳия мебахшад. ин маънои онро надорад ки мо аз ӯ дастааш метарсем. не, танҳо ҳаминро мегӯям ки ӯ беҳтарин мураббӣ аст. инро шефи дастаи мадридӣ гуфт. ба фикри шумо кӣ ғолиб мешавад, Зидан ё Пеп Гвардиола? ҳайкали Роналдуро дар Португалия бо мис сохтанд, бо металли биринҷӣ сохтанд, бо алюмин сохтанд. дигар идея намонд. як нафар фикри зур кардааст. ҳайкали Роналдуро бо шоколад сохтанд дар кор. ин корро аллакай карданд. шоколадпази машҳури португалӣ Жорже Кардозу 200 соат вақти худро барои сохтани Роналду сарф кард ва муваффақ шуд. ӯ Роналдуро дар қабои мунтахаби Португалия сохт ки ҳатто қаду басташ низ ба назар гирифта шудааст. ин шоколадро аллакай ба намоиш гузоштанд ва мавзӯи рақами яки расонаҳои варзишии португалӣ маҳз ҳамин мавзӯст. фақат ҳамин рӯз Месси ҳатто ба беҳтарин бозингари дунё будан наздик нест. чӣ? кӣ будааст ин нафар ки Мессиро аз беҳтаринҳо хат мезанад? ҳуқуқ надорад. ман медонам ки вокуниши мухлисони Месси ҳамин гуна мешавад. ин гапи ман нест. ин суханони Уго Гатти, собиқ дарвозабони дастаи Аргентина аст. ӯ дар мавриди беҳтаринҳои олами футбол мусоҳиба кард ва гуфт ки Месси хеле ҷиддӣ дур аст аз онҳое ки ман мушоҳидаашон мекардам. барои ман беҳтаринҳои дунё Пеле ва Алфредо Ди Стефано ҳастанд. дигарҳо камтар дуртар. ҳатто Роналдиньо болотар буда аз Месси. ман бо Марадона дар Бока ва Аргентина бозӣ кардам. бешубҳа Месси бо Марадона баробар шудан наметавонад. Марадона ҳам ба бошгоҳ ва ҳам бо мунтахаб дар сатҳи олӣ бозӣ мекард, аммо Месси не. ин пиракиро ба фикрам Месси ягон вақт сахт хафа кардааст. боз ҳам дар ҳамин мавзӯъ шумо рӯзҳои охир мехонед, мебинед ва мешунавед ки оҳиста оҳиста мардум Марадонаро баъди Месси мегузоранд. ман мухлисони оддиро дар назар надорам. унҷо онҳое ки футболро беҳтар мефаҳманд кам кам Марадонаро аз Месси дуртар мекунанд. худи Марадона низ дар ин маврид ҳарф зад. ӯ гуфт ки дар Лигаи Чемпионҳо ман ба Наполи мухлисӣ мекунам, чун унҷо беҳтарин давраи футболиамро паси сар кардам. дили ман бо қалби мухлисони дастаи Наполи пайванд аст. ҳамчунин гуфт ки чӣ дар кор аст нафаронеро муқоиса кардан ки миёнашон 20 сол фарқият аст. ин кор лозим нест. ҳама дар замони худ таърих месозанд. шумо ба гапҳои Марадонаи бузург розиед? ман 100% розиам. ҳар кас дар кӯчаи худаш зур аст. акнун аз футбол ба ММА то баргузории рақобати сол миёни Тони Фергюсон ва Ҳабиб Нурмагомедов рӯзҳое ба шумор мондаанд. аз ин рӯ дирӯз расонаҳои иттилоотии мусоҳибаи мураббии Тони Фергюсон Эдди Браво бо рӯзноманигорон нашр гардид. ӯ гуфтааст ки мо бар зидди Ҳабиб хеле вақт шуд кор мекунем. бешубҳа яке аз рақибони мушкил барои дилхоҳ размери UFC маҳз Ҳабиб Нурмагомедов аст. мо ҳама рақобатҳоеро тамошо мекунем. ӯ аз усулҳои гӯштингирӣ бештар истифода мебарад. аммо як чизи дигарро илова кунам ки Ҳабиб сабки рақобати ҳозираш аз пештара тафовут дорад. сухани охирини мураббӣ медонед чӣ маънӣ дорад? мақсади мо имкони шикасти Ҳабибро дорем. ба фикри шумо Тони метавонад Ҳабибро зада?
дар УЕФА масъалаи лағви ҷоми Аврупо ё худ Евро 2020 баррасӣ мешавад. Сабаб хуруҷи бемории коронавирус маънидод шудааст. Ноиби президенти УЕФА Мишел Ува барҳам ё ба вақти дигар гузарондани Евро 2020-ро инкор накард ва гуфт: мо феълан дар ҳолати омодабош қарор дорем. Дар сурати бад шудани ҳолат имкон аст ки ҷоми Аврупо 2020 дар ин сол нагузарад. Чемпионати Аврупо дар соли 2020 аз 12 июн то 12 июл дар 12 мамлакати аврупоӣ баргузор мешавад. Шаҳри Рим ки мизбонии якчанд дидорҳоро бар дӯш гирифтааст, аввалин макони баргузории мусобиқот аст ки ин бемории маргувар ба қайд гирифта шудааст. Дар Италия 200 тан мубталои коронавирус шуда 6 нафар ба ҳалокат расидааст. Ана як хабари шум барои мухлисони Барселона. Ниммуҳофизатгари Барселона Серхио Бускетс ва Артуро Видал дар бозии ҷавобии даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо бар муқобили Наполи дар Камп Ноу ҳуқуқи ба майдон баромаданро надоранд. Бускетс дар дақиқаи 49-ми бозӣ корди зард гирифт. Ин сеюмин корди ӯ дар мусобиқа маҳсуб меёбад ки ба ҳамин хотир аз як бозӣ маҳрум карда шуд. Видал бошад дар дақиқаи 89-ми дидор 2 корди зард гирифта майдонбадар шуд. Ҳамчунин муҳофизатгари марказии Барселона Жерар Пикеро дар охири рақобат буғуми пояш лағат бардоштааст. Ба майдон баромадани ӯ на танҳо дар дидори дуюм, балки дар Эл Классико низ зери суол мемонад. 6 дидори даври 26-уми чемпионати Италия бо варзишгоҳи холӣ сурат мегирад. Дар ин бора футболи Италия хабар дод. Вазири варзиши Италия Винченцо Спадафора тасдиқ кард ки бозиҳои даври 26-уми серияи А дар минтақаҳое ки коронавирус ба қайд гирифта шуд баргузор мегарданд. Мухлисон ба варзишгоҳҳо роҳ дода намешаванд. Дар музофотое ки аз бемории коронавирус сироят ёфтаанд, чорабиниҳои варзишӣ аз ҷумла бозии марказии давр миёни дастаҳои Ювентус ва Интер без ширкати мухлисон баргузор мешаванд. ҳамчунин вохӯрии ҷавобии даври 16-ниҳоии Лигаи Аврупо миёни Интер ва Лудогорц дар Италия нахустин дидоре хоҳад шуд ки бидуни мухлис сурат мегирад. Бозии даври 26-уми чемпионати Италия ки мухлисон роҳ дода намешаванд инҳоянд: Удинезе Фиорентина, Милан Ҷеноа, Парма Спал, Сассуоло Брешия, Ювентус Интер, Самдория ва Верона. Ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.